Ассалому алайкум, акои ғариби ман. Ай ман хоҳиш кардам, ки барои апаи ғариб сухан кун. Апаҷонои ғариби ман. Шуморам дӯст медорам. Ман нафаҳмидам, ки апаҷонои ман шуморам ғарибед. Ман шуморам, апаҷонои ғариби ман, сахт дӯст медорам. Не ки акаи ғариб ман аз шумода бисёртар. Не ки ман ҳозир касалам, грипп шидагиям. Видео карда наметавонам. Шумо дар ҳаққи ман дуо кунед. Ман тез соз шавам. Ман ки соз шудам, барои шумо, апаҷону акаҷонои ғариби ман, пои зор мекунам. Ҳаматон дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. Хайр.